ассалому алайкум, гулдухтарони зебо. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Тамошобинони азиз, ба ҳаматон як рӯзи пурфайзу пурбарор хоҳонам. Ба эфири мо хушомадед мегӯям. Духтарои азиз, эфири имрӯзаи мо боз ҳам оиди кор дар ширкати Атомӣ ва розыгриш мешавад. Хеле ки дар эфирҳои гузашта гуфтагӣ будам, дар командаи ман рӯзторӯз занҳо зиёд шуда истодаанд ва мо ҳар рӯза, ҳар ҳафтаина занҳоро дастгирӣ мекунем ва барояшон розыгриш мегузаронем. Аз ин розыгриш ман ин розыгришро танҳо барои худам ё ки барои манфиати худам не, барои пешравии духтарои командам гузаронида мешавад. Ба ҳамин хотир биёед розыгриша сар кунем духтаро. 35 номерок гузошта шудагӣ, яъне 35 рақам. Аз 35 рақам 12 нафар соҳиби тӯҳфа мегарданд. Ина 12 рақам, 12 тӯҳфа сар мекунем, чун ҳар вақта приложенияи рандом ва бе ягон хафагӣ бозӣ честна гузаронида мешавад. Вот оно, да? Что-то он все время у меня выскакивает, Настя. Сбросить. Так, аз як то сипанч, як бор дига менависем. Ана духтаро сар кардем. Рақами 32 менависем инҷа. 32 мебинем ки кани ки зери рақами 32 ки ҳаст. зери рақами 32 апаи Нуринисоҷон, апаҷони азизи ман. Табрик мекунем апаҷон, шумо бурд кардед. Апаи Нуринисо. Дальше рафтем. Рақами 34. зери рақами 34 Шаҳнозаи Ноз. Шаҳнозаҷон, хоҳари беҳтарини ман, бурд кардан. Дальше рафтем. Рақами 18. зери рақами 18 Фарзонаҷон, хоҳари мо, бурд кардан. Табрик Фарзонаҷон. Дальше рафтем духтаро. Рақами 1. зери рақами 1 Мадина, хоҳари мо. духтароно гуфта намонад ки вақте ки нохост ин телефон гуфтан намешавад, такрор шавад, агар такрориш ҳисоб намешавад. аз нав мекунем. дальше рафтем. Рақами 30. зери рақами 30 Фархунда. хоҳарҷони азиз, табрик мекунем Фархундаҷон бо бурдатон. Так. дальше рақами 23. апаи Саёҳатҷон, хоҳари азизи мо, бурд кардан. Табрик мекунем. рақами 7. ҳафтум номер. Так, рақами 7 апаи Муҷибахон, хоҳари мо, бурд кардан. Муҷибахона табрик мекунем. рақами 17 Мухтасар, бурд кардан. Мухтасара табрик мекунем бо тӯҳфашон. Мухтасар. дальше рафтем. рақами 9 Мадина, бурд кардан. Мадина. рақами 2 Суманҷонро табрик мекунем бо тӯҳфашон. Суманҷон. 2 нафари дигар монд духтаро, 2 тӯҳфаи дигар. рақами 29. Бонуҷон, бурд кардан.
як рақами дигармон духтаро кани ки бурд мекунад. Рақами 12. рақами 12. рабинаҷон хоҳари мо бурд кардан. рабина, табрик мекунем рабиная. ана духтарои азиз, ана ҳамин спискаи рӯйхати бурд кардагиҳо. духтарои азиз, ҳаматона табрик мекунам. онҳое ки бурд накардан, ҳафтаи оянда боз розыгриш мегузаронем. шумо ҳам насиб бошад бурд мекунед. нет, сфоткаем сейчас на этот телефон. духтаро, акнун як хушхабар барои ҳаматон. ширкати атомӣ, духтарои азиз, лидер отрасли шудааст. ана ин званияи лидер отрасле гирифтааст соли 2024 ба атоми рус. ҳозир мефаҳмонам ки ин чист, духтаро. Дорогие атомианцы, спешим поделиться радостной новостью. Мы получили звание «Лидер отрасли» как одна из самых прозрачных и честных компаний России. Яъне ки ширкати атомӣ пешқадами саноат шудааст, духтаро. Яъне маҳсулотҳояш дар ҷойи аввал ва маркетинг планаш дар ҷойи аввал. Маркетинг планаш честный аст. ба ҳамин хотир бе ягон фиреб, бе ягон балсӯзиву аз звания ғалтидан надорад. ба ҳамин хотир соли 2024 ба дар ҷойи аввал лидер шудааст, духтаро. Ина компания «Атоми» удостоена награды «Лидер отрасли» как одна из самых прозрачных и честных компаний России, духтаро. Мы рады сообщить, что наша компания получила престижную награду «Лидер отрасли» в номинации «Самая прозрачная и честная компания России». Это признание стало результатом работы с 2018 года, направленной на построение доверия клиентами, партнерами и обществом. Видите, духтаро, эта награда подтверждает, что наша с вами деятельность по продвижению атоми не остается незамеченной. Мы можем гордиться тем, что наша компания стала примером для других, демонстрируя, что успех бизнеса возможен только при условии честного и ответственного подхода. ман доимо мегуфтам, духтарои азиз, ки барои чӣ интихоби ман маҳз ҳамин ширкати атомӣ шуд? барои он ки дар ҳақиқат ширкати атомӣ маркетинг плани беҳтарин дорад. вақте ки ҷое ки шумо кор мекунеду хариди маҷбурӣ надорад, ана он компания честный маркетинг план аст, духтарои азиз. ба ҳамин хотир онҳое ки то ҳол ба ҳамин ширкати бонуфус номнавис нестанд, ба ширкати озод, ба ширкати обод номнавис нестанд, марҳамат, духтаро, ба WhatsApp нависед. рақамҳое ки ман мегузорам, духтаро, рақамҳои духтарои командаи ман, рақамҳои духтарои группаи ман. ба ҳамин хотир агар хоҳед бо мо ҳамкорӣ кардан, маҳз бо ман ҳамкорӣ кардан, марҳамат нависед, духтаро. бори дигар такрор мекунам, дар ҳақиқат компания честный аст. ҳам аз рӯи сифати маҳсулот, ҳам аз рӯи маркетинг планаш беҳтарин компания аст, духтаро. ман дар бисёр компанияҳо кор кардагӣ ҳастам. ҳозир номбар намекунаму, лекин 2-3 компанияҳо кор кардагӣ ҳастам. интихоби ман маҳз ҳамин компанияи атомӣ шудагӣ ки якум чизе ки мана ҷалб кард, ин хариди ҳармоҳа надоштанаш. ҳамагон медонед ки пештар ман дар дигар ширкат кор мекардам. рости гап, аз ҳамин бал задану бал кардану аз ҳамон доду фиғону фишор ман хаста шуда ана ҳамин ширката интихоб кардам ва имрӯз хушҳол ҳастам ки маҳз ҳамин ширкати бонуфуз интихоби ман шуд, духтаро. ва бори дигар ман ҳамин чиза дарк кардам ки ман интихоби дуруст кардам, интихоби беҳтарин кардам, духтарои азиз. ба ҳамин хотир шумо ҳам биёед, як ҷоя ҳамкорӣ мекунем. ман барои шумо ваъдаҳои тиллоии кӯҳҳои тиллоӣ ваъда намедиҳам, лекин агар шумо кор карданӣ бошед, марҳамат биёед, як ҷоя ҳамкорӣ мекунем. барои як зани хонашин ба фикрам ки ҳамин доходе ки имрӯз дар ширкати атомӣ ба полмастеро, мастер продажо дода мешавад, беҳад кифоя аст. ҷое ки шумо ва ваъдаҳои калони тиллоӣ медиҳад, ин хел расидан дар кор, духтаро. ба ҳамин хотир марҳамат ба командаи ман. акнун, духтарои азиз, ман ҳозир смсое ки шумо равон мекардед, дар комментарияҳо менависед, яъне дар шарҳи видеоҳо менависед, ба ана ҳамин
саволҳотон ҳозир ҷавоб медиҳам духтаро. аввал ҳозир смсотона хонам. Так, ассалому алайкум. Так, спонсори беҳтарин, лайк монед духтаро. ҳатман духтаро лайк монед. хай ман бисёр вай намекунам духтаро, бисёр мисол лайк монед гуфта ҳамин мавзӯи лайк он қадар гап намезанам. худатон бинед, агар хоҳиш дошта бошед бароятон писанд биёяд эфири мо, лайк монед. Так, дальше. Настя, потише сделай, казан. Авқот пухта истодам, алоби вай баланд шуд газ. Мавзуна Давлатова. Что надо делать? Мавзуна, напишите поподробнее свой вопрос. По-моему, вы хотите узнать, что надо делать в этой компании или в этом эфире. Мы работаем в компании «Атоми», которая на сегодняшний день компания номер 1. Пожалуйста, пишите на наш WhatsApp, тоже присоединяйтесь к нам. Поподробнее я вам объясню о работе компании. Так. Духтаро, дар влоги охирони ман савол буд оиди детские пособия. Духтаро, савол додан як хоҳари мо ки келинатон пособия мегиранд ё не ва чанд сум пособия мегиранд. Келини ман пособия намегирад духтаро, бо сабаби он ки доходашон хайр кифоя аст барои худашон. онҳое пособия мегиранд ки аз прожиточный минимум даромадашон кам бошад. даромади келини ман, писари ман, худоро шукр хуб аст, барои ҳамин пособия намегиранд. ман худам бошад пособия мегирам барои кӯдаком. боз як саволи дигар буд ки келинатона барои чӣ хонаша алоҳида кардед? қатиш ҷанг кардед ё ки муросо накардед, барои ҳамин хонаша алоҳида кардед? Не духтаро, ман қати келинам ягон ҷангу номуросогӣ нест, ҳамаш хуб беҳад якдигар фаҳмӣ ҳаст дар оилаи мо. ин хел ҷангу разбору чӣ хеле ки дар видеоҳо ман мебинам, дар ютуб мебинам, қати келину хуштоманд разбор мекунанд, нозанию мӯканӣ рӯканӣ мекунанд. худоро шукр ин чиз нест дар оилаи мо ва намешавад ҳам, барои он ки ман келина чун духтар қабул кардагӣ ҳастам, келина мана чун модари дуюмаш қабул кардагӣ, мо ва ин чизо нест. барои писари ман кор мекунад, бачаи ман кораш вазнин, кори давлатива кор мекунад, кораш беҳад вазнин. ба ҳамин хотир ман хонаша алоҳида кардагиам ки хонаи всё равно мо уже як оилаи мустақил ҳастем. ман қати 7 кӯдак оилаи мустақил ҳастам, ваям оилаи як мустақил уже фарзанд дорад. ман сразу аз роддом хонаи худашон ба алоҳидава овардагӣ келина. аз роддом не аз хонаи модараш. ана михел ин агар келина хонаша алоҳида кунӣ, ин дар бораи он далолат намедиҳад ки ту қати келинат муросо надорӣ. Не, наоборот, ман мехоҳам ки келинам алоҳида зиндагӣ кунад, худаш духтари ба одоб, бо маъне, аз уҳдаи кӯдака нигоҳубинаш мебурояд. агар лозим бошад ман дастгирӣ мекунам, ёрдам мекунам, духтарон мераванд нянкагӣ мекунанд. ба ҳамин хотир инҷа ва ягон чизи хел фикрои ганда накунед, ҳамаш нағз. худоро шукр. ман намехоҳам ки ҳамин келинам ба фишор биёрам. келинама баъзан ҳастанд хуштомано ки мегӯянд ки келин бояд вазифаша иҷро кунад, вақту соаташ биёд ҳамон вазифаша иҷро мекунад. ман зидди ана ҳамин фишор бар зидди келин, барои он ки пагоҳ духтарои манам келин шуда як оила мераванд, чӣ хел ман муносибат кунам нисбати келинам, ана ҳамон хела манам мегирам духтаро. ин дунё ҳаёт зиндагӣ бумеранг мегӯянд русо, яъне ки ҳама чиз бармегардад духтарои азиз. ба ҳамин хотир ман намехоҳам фарзанди як каса дилаша озор додан, ман келинама хафа кунам, бачаам хафа мешавад. ба ҳамин хотир ана михел якдигар фаҳмӣ бояд бошад дар оила. бисёр ҳамин савол оиди ана ҳамин мавзӯъ бисёр савол мешавад. хонаша алоҳида кардед, келинатон шумоя ҳурмат намекунад. аввало буд ки менавистанд ки ана бечораи келин барои ҳамуқа кӯдак авқот мепазад, мисол хизмат мекунад гуфта. баъд уже менавистагӣ шуданд ки келинатон шумоя писанд намекунад, баромада рафт. ин хел не духтаро. келин қариб 1 сол хизмат кард ҳамроҳи фарзандом. ягон бор ин хел дилхафагӣ нашуд. ман намемондам ки келинам як худаш хизмати мана кунад, мисол пухту паз кунад. ҳама вақт
якҷоягӣ бо Маша ва Настя ёрдам мекардан. Ҳама каса чӣ хеле ки мегӯянд аз як гиребон сар бароварда мо ҳаракат мекардем. ана михел. Так фура, ман ба Томи пайваст шудан мехоҳам. Мандарин ёрдам мекунед Томи. шумо агар пайваст шуданӣ бошед, албатта фура навиштагӣ аккаунташон, албатта агар шумо кор карданӣ бошед, ҳатман дастгирӣ мекунем. биёед нависед дар ватсап. ана ҳамин хел духтаро. баъд духтаро мехостам оиди ана ин крем, биби крем барои шумо маълумот диҳам. рақами 21, 21-у 23 дорад. 23 барои сағзинаҳо, 21-аш барои ҳамин пӯсташон камтар сафед бошад, барои ана ҳаминҳо. дар таркиби ин духтаро SPF дорад, яъне ҳимоя аз нури офтоб. ман ҳаматон ба духтаро ҳамин крема тавсия медиҳам, биби крема. вақте ки шумо духтарои азиз крем истифода мебаред, ҳатман SPF бошад дар таркибаш. барои чӣ? барои он ки нури офтоб доғ мебиёрад рӯи ба духтаро. ҳатман бояд истифода баред. баъд дар ин ҷо ман аз анами креми гидросиани набор харидорӣ кардам. духтаро беҳад писандам омад. духтарои азиз, ҳозир ман нишон медиҳам, набори қариб тамом шуд. набори ман доимо аз амин кремҳои корейский вақтҳои охир истифода мебарам. ина духтарако қариб тамом шуд. боз заказ мекунам духтаро. чӣ хеле ки гуфтам беҳад писандам омад. барои шумоям тавсия медиҳам. маршиная тамоман нест мекунад, рӯя ҳамвор мекунад. ана ин бошад, ин тонер сыворотка 2 в 1, ҳам сыворотка ҳам тонер. ватный диск кати рӯя тоза мекунед, рӯя мемолед ва ана ҳамина аз болош ҳамин крема мемолед. беҳад чизи хуб будааст. марҳамат барои заказ 2800 нархаш. айни замон ана ин сывороткаш нест, барои он ки ина бинед ки ширката беҳтариниша бинед ки ин сыворотка дар транспортировка, яъне вақти доставка ва ях мекунад гуфта фикри ҷамъияту фикри мардума карда ҳамина доставка намекунанд. ина аз моҳи апрел ба фикрам, хато накунам моҳи март ё апрел уже мебурод фурӯшба. ба ҳамин хотир марҳамат 2800 ана ҳамин набор харидорӣ кунед. боварӣ дорам ки ба ҳаматон писанд меояд. 2800 он қадар маблағи калон не барои креми набори босифат духтаро. ана ҳамин хел духтаро. кани саволо бошад марҳамат. ана як кас навиштанд ки шумо даям гап нест, келинтон даям гап нест. нозанин, ҳазор раҳмат хоҳари азиз. шумо баям гап нест ки комментария менависед. так фаберлик маҳсулотҳои беҳтарин. рудобаҷон ассалому алайкум. гап дар ҳама ҷо буд ва мемонад, аҳамият натиҳед. бале апаҷон, ман аҳамият наметиҳам. ман просто чизе ки ман ба навиштан ҳамин ба ман вазифа дорам ки ҷавоб гӯям. ба ҳамин хотир ҷавоб додам ба саволҳояшон. так устози азизи мо, шумо беҳтаринед. саломат бошед духтарои азиз. шумо ба барор хоҳонам. раҳмат, раҳмат духтаро. ташаккури зиёд. ассалому алайкум. апаҷони беҳтарин, ба ҳамаи группаи беҳтаринамон бурдбориҳо хоҳонам. саломат бошед. мавзуна давлатова, дар ватсапи ман нависед ё ки дар ватсапе ки дар рӯи экран мебинед нависед. оиди кор маълумот медиҳам. абдулло чӣ гап инҷо эфир рафта истодааст. ана ҳамин хел духтаро. боз як чизи дигая ҳозир мефаҳмонам ки
Так, ассалому алайкум. Ба ҳама як савол дорам. Ман тамоми намуди креми увлажняющиро истифода бурдам. Намешавад бисёр пӯсти ман сухой. Чӣ дорен дар атоми против сухой кожи? Илтимос ответен. Имя нет навиштагӣ. Аз ана ҳамин истифода бурдагӣ ҳастед? Агар истифода бурдагӣ набошед, аз ҳамин ин маҳз ҳамин для увлажнения кожи, для сухой кожи, ана ҳамин беҳад креми хуб. Агар ина истифода бурдагӣ бошед, креми фейм увлажняет, устраняет сухость кожи от морщин, от пигментных пятен, аз дохҳои рӯй. Ана ҳамин хел духтаро. Духтаро, як чизи дигара мехоҳам шумо фаҳмонам, ки оиди ширкати Атоми на ҳар кас маълумоти пурра дорад. Мегӯянд ки чӣ гуна агар ту бали ҳармоҳа накунӣ, чӣ гуна ба зарплата мебароӣ. Духтаро, маоша мо аз кадом ҳисоб мегирем? Мо маоша бо муаррифӣ кардани маҳсулот мегирем, духтарои азиз. Бо сохтани команда мо маош мегирем. Ба ҳамин хотир ман доимо мегӯям, ки ҳамин ширкати Атоми маҳз барои он занҳое, ки мегӯянд, ки ман маблағ надорам барои бизнесро сар кардан, ман маблағ надорам барои тиҷоратро сар кардан, ё ки ман маблағ надорам барои пешравӣ кардан. Маҳз барои ана ҳамин гуна занҳо ин ширкат аст, духтаро. Барои чӣ? Барои он ки хариди ҳармоҳа надорад, 6 моҳ ба як маротиба харид мекунед ва коратона пеш мебаред. ҳозир бошад, духтаро, айни замон арафаи кушодашавии ширкати Атоми дар Тоҷикистон, онҳое ки номнавис шудагиянд аз тарафи Тоҷикистон, яъне глобалиҳо, глобал мегӯянд, глобалиҳо, духтаро, ҳамин онҳое ки кабинеташона фаъол кардаги нестанд, фаъол кунед, ҳаракат кунед, духтаро. Кушодашавӣ не за гора мегуфти гапо, ки наздик омадагӣ кушода мешавад. 8 январ дар Тоҷикистони азизамон конференсияи бошукӯҳ баргузор мегардад, ки ино маҳз барои ҳамин глобалиҳо конференсия ва моҳи март бошад. худо хоҳад кушодашавӣ официально дар Тоҷикистон мешавад, духтаро. худо хоҳад ҳамамон меравем дар ҳамон ҷо аз наздик бо якдигар шинос мешавем. ҳаракат кунед, пешравӣ кунед, командатона созед, духтаро, структуратона созед ва ҳамаш нағз мешавад. Так, боз як савол, духтаро, оиди хемахем буд. Бисёриҳо хемохема харидорӣ мекунанд ва аз дигар маркетинг плейсо харидорӣ мекунанду мова савол метиҳанд, ки масалан аз маркетплейси Атом, маркетплейси Валберис, Азон, аз анамино харидорӣ мекунанду мегӯянд, ки мова фоида накард, ё ки ягон камбудишона гап мезанад. Аз Атоми харидорӣ мекунед, духтаро, танҳо Атоми, тамом, аз коргарони ширкати Атоми. Баъд уже шумо метавонед гап занед, ки фоида кард ё фоида накард. Мешавад, ки аз он ё ки аз Валберис харидорӣ мекунанду манба занг мезананд, ки апаҷон, ман аз фалон ҷой харидорӣ кардам, унҷа 300 рубл арзон будааст, лекин ана ин хел значокаш набудааст, он хеле будааст. Вақте ки, духтаро, аз дигар одамон харидорӣ мекунед, илтимос аз ман напурсед. Ман ин ба ҷавобгӯ нестам. Баъдан вақте ки хемохем истеъмол мекунед, духтаро, шикам дард мешавад. Бисёр хемохемам як намуди мачигоне ҳаст, духтаро. Ба ҳамин хотир барои ин хавотир нашавед, ки барои чӣ шикамдард шудед. Ин ҳолати нормалӣ. 3 рӯз 4 рӯз пас шикамдард бартараф мешавад, саломатитон барқарор мешавад. ана ҳамин хел оиди хемохем. Так, салом апаи Рудобаҷон, шумо беҳтарин спонсори барори кор. саломат бошед, Ҷамила Давлатова, хоҳари азиз. духтарои азиз, ана ҳамин буд эфири имрӯзаи мо оиди кор дар ширкати Атоми, оиди розыгриши мо. ба ҳамаи шумо барори кор муваффақият, саломат бошед, сарбаланд бошед. Ташаккури зиёд, ки дар эфири мо иштирок кардед. ба ҳамаатон муваффақият хоҳонам. саломат бошед.